дар шаҳри Хуҷанд ба муносибати солгарди рӯзи милитсияи тоҷик чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. Он дар толори кохи суғдиёни шаҳр бо иштироки собиқадорони соҳа ва меҳмонон ташкил карда шуд. Мақсад арҷ гузоштан ба хизмати софдилонаву тақдиронидани фаъолони милитсияи тоҷик буд. Рӯзи милитсия имсол ба рӯзҳои баробар омад, ки мардуми ватандӯст, шарафманду сарбаланд ва тамаддунсози тоҷик санаи сарнавиштсози таърихӣ 30-солагии иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо тантана ва бо ифтихор аз ватану ватандорӣ таҷрир намуда, дар фазои сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ ба хотири рушду тараққиёти Тоҷикистони маҳбубамон содиқона ва софдилона заҳмат кашида истодаанд. дар чорабинии тантанавии раиси шаҳри Хуҷанд Фирдавс Шарифзода кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқро бо иди касбияшон табрик намуда таъкид кард, ки вазифаи онҳо водор мекунад, ки ҷамъиятро ҳамеша зери назорат гиранду кирдорҳои номатлубро пешгирӣ намоянд. ин аст, ки фаъолияти кории онҳо вақти муайянро талаб намекунад ва давоми 24 соат барои оромии мардум ва ҳифзи халқу миллат омода ҳастанд. вақте ки ба таърихи фаъолияти мақомоти корҳои дохилии Тоҷикистони соҳибихтиёр назар мекунем, мебинем, ки он пур аз саҳифаҳои корнамоиву фидокорӣ ва ҷасорату ҷоннисориҳои фарзандони содиқ ба миллату ватан мебошад. таҳкими таҳкурсии моддиву техникии мақомоти корҳои дохилӣ ва сохторҳои он бо таъмини таҷҳизоту воситаҳои муосири техникӣ, бунёди иншооти замонавӣ ва тарбияи мутахассисони касбӣ пайваста тадбирҳо андешида мешаванд, ки ба иҷрои вазифаҳои хизматӣ дар сатҳи баланди касбӣ мусоидат менамоянд. дар ин рӯз меҳмонон аз таърихи таъсисёбии мақомоти милитсия ёдовар шуда аз заҳматҳояшон гуфтанд. зеро милитсияи тоҷик таҷрибаи талхеро ҳангоми нобасомониҳо дар кишвар аз сар гузарондааст ва хуб соҳибистиқлоливу осудагиро дарк мекунаду ба қадри он мерасад, зеро истиқрори сулҳ ва ризоияти миллӣ ба осонӣ ба даст наомадааст. бисёри роҳбарон ба шароитҳои кормандони оҳо муҳайё карда истоданд. бо дастгирии бевоситаи асосгори сулҳи ваҳдати миллӣ муҳтарам президенти мо Эмомалӣ Раҳмон барои ҳаёту ва корҳои онҳо ёрии калон расондан истоданд. ваҳои замини назди ҳавлигӣ, хонаҳои истиқоматӣ ба онҳо дод истонданд. ин некуаҳволи кормандонро баланд карда истодааст. дар чорабинии тантанавӣ, ки ба муносибати солгарди рӯзи милитсияи тоҷик баргузор гардид, як гурӯҳ собиқадорони соҳа ва ҷавонони фаъоли мақомоти ҳифзи ҳуқуқ соҳиби сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд ва сардори раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд гардиданд. Абдуллоев Бахтиёр Юсуфович. бахши фарҳангии чорабинии тантанавӣ бо суруду оҳангҳои милливу ватанхоҳӣ идома кард. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоъоти хабар. осуда боше мардуми кишвар то ҳамдами мардони диловар ҳифзи ҳуқуқро бошем нигаҳбон фарзандони содиқи Тоҷикистон.